ای گوش که مرا توی سیاست مونه که گو گوسپند بز اما تو زوره که خیلی گو گوسپند شد دودیا که نه با مرا گوزانش دی Ассалому алейкум, подписчикои азизи ма. Иншоллоҳ ҳама каса сиҳату саломат ҳастед. Хай имрӯз ма дер кардам, чунки хоб дамондам. Дар рӯзи хона ки намехоҳи ай хона беру бироӣ. Яким кор маҷбур мекунад ки ай хона берам бироӣ. Ҳозир ма рафтаистам пеши маликаи ҷӯ барои макияж кардан. Баъд бояд ватан брам ба хидма якда материалак бигирам. Чхеле ки хитон медонанд ман куртои тоҷикия зиёд дӯст медорам ва зиёд ба бар мекунам. Барои ҳамин духтаракое ки ранги ман куртои тоҷикия дӯст медоранд, ман ватан рафтам. ҳатман шумода нишон медиҳам ки доми ватан, торговый центри ватан. Ватан рафтам, хиёл накунед ки дар ягон давлати шумо. Короче, подписчикам гуфтам, ки адреса намедонам. На 7 этаж бумадам, вай магазиншон дар 2 этаж будай. Ра надони қин. ای گوش که مرا توی سیاست مونه که گو گوسپند بز اما تو زوره که خیلی گو گوسپند شد دودیا که نه با مرا گوزانش دی Ассалому алейкум, подписчикои азизи ма. Иншоллоҳ ҳама каса сиҳату саломат ҳастед. Хай имрӯз ма дер кардам, чунки хоб дамондам. Дар рӯзи хона ки намехоҳи ай хона беру бироӣ. Яким кор маҷбур мекунад ки ай хона берам бироӣ. Ҳозир ма рафтаистам пеши маликаи ҷӯ барои макияж кардан. Баъд бояд ватан брам ба хидма якда материалак бигирам. Чхеле ки хитон медонанд ман куртои тоҷикия зиёд дӯст медорам ва зиёд ба бар мекунам. Барои ҳамин духтаракое ки ранги ман куртои тоҷикия дӯст медоранд, ман ватан рафтам. ҳатман шумода нишон медиҳам ки доми ватан, торговый центри ватан. Ватан рафтам, хиёл накунед ки дар ягон давлати шумо. Короче, подписчикам гуфтам, ки адреса намедонам. На 7 этаж бумадам, вай магазиншон дар 2 этаж будай. Ра надони қин. Подписчикам медонем чи дина мо дар як ҷо моҳичаи тиллои ядем. Баъд хай моҳича гуфт ки 3 орзутона биген, кума бишнавам. Баъд гуфтам ки майли, хай ман сар кардам ба орзуҳома гуфтанда. Ҳоли ба сеюмша нарасида бинам моҳича хичи хеле яним кадестаю ранг руш дигар шуда. Баъд гуфт ки мебахши апаҷон, ман моҳичаи тиллоӣ нестимо, ман зарпарвин шудагиам. Охи агар не моҳича худаш хост ки ман орзуҳома бигум, бо мега ки ман зарпарвин шудам. Ё орзуҳои маваз бинбар, ё моҳича мара фреб кард. Маслиҳат карда бошад. Подписчикам медонем чи дина мо дар як ҷо моҳичаи тиллои ядем. Баъд хай моҳича гуфт ки 3 орзутона биген, кума бишнавам. Баъд гуфтам ки майли, хай ман сар кардам ба орзуҳома гуфтанда. Ҳоли ба сеюмша нарасида бинам моҳича хичи хеле яним кадестаю ранг руш дигар шуда. Баъд ки мебахши апаҷон, ман моҳичаи тиллоӣ нестимо, ман зарпарвин шудагиам. Охи агар не моҳича худаш хост ки ман орзуҳома бигум, бо мега ки ман зарпарвин шудам. Ё орзуҳои маваз бинбар, ё моҳича мара фреб кард. Маслиҳат карда бошад.